Салом алейкум, коми бошӣ. ҳозир ина иншоалло медраем. Ассалому алейкум, Таҷик лайф хуш омадӣ бародар. Баги кулуча овоз омадест, наёмадест? Сета сообщение, ҷа якта ишондест. Чӣ беҳтарин? се одам айна ки як одам ишондест. Китоби дард. Салом овозод ака омадест. ништяга омадест. Тавоша китоби дард кулуча баги бародар. Кум марҳамат кунен, ягон сикум бестем 4 нафар ишондеста. 9 сообщение, ҷада 3 чӣ? ҷа 5 сообщение, давоҷа 9 ишон додааст. Тахташ ку гап занен ягончи роз як 3-4 одам бия ба сар мекунем. созинама касаш чигронаи худо мешавад. Шумо пурсем, шумо чӣ хеле ин кору боро ҳама яхе ҳама тарафа созин хуб менохе. чӣ кору бордаин дига? брат, як сообщество намекунем, як видеоро кор бо созай. ништяк мекунем, чива намекунем? Китоби дард кадом видеоро кунем? тавозун якқад асабӣ шуда баромада эфир. Не ӯ хче эфира кишта ку Рустам бародар. худаш эфира кишт. брат, инамира як сообществому. ина бародарҷон монду шеринар гапи хата заминда намондем. шашум лайк, спасибо. акам мехли дар ғарибӣ кор мекунем. акам мехри дар ғарибӣ кор мекунем. мехрем кор мекунем. ман ҳайронам ҳамин одамҳо ба хай ҳайрон наша бародар. ҳаёт амеяд чӯ ҳайрон наша. азонтв 7 лайк хуш омадӣ бародар. аҳмад ака ягон хизмат бошам. менем брат, гап нест. китоби дард зинда бошӣ бародарам. камкам биё хабар бигӣ. салом алейкум. алейкум салом овоз бародар. кулучу дом марҳамат. камкам хабар бигӣ. иншоалло мешава ҳамаш. як савол майлаш Рустам бардин бакридин бародар ку бутен саволтоно. Рустам барои чӣ ҳайронӣ? барномаи пахши мустақим дорам баъди 30 дақиқа. гап нест бародар. ина бо пахши мустақим итада мерем. таҷик чо кардӣ? салом алейкум акаш. бохай. гап нест. алейкум салом. хуш омадӣ.
созен хубен дига ҳама каса. Неу мусик салом алайкум салом хуш омадин ҳама каса. Ҳапашхтам хуш омадин. Добрый вечер и приятного эфира. Спасибо. Спасибо. Родной шиштем кай 60 подписчик беше. Фырта ина силка канал тамом шери на бу гизалай бад меша. Силка канал тамом на уз шамол урмем дастгир мекунем. Созен бародаро хубен шукронай худо. Савол ҳамин ки вақти пахши мустақим кардам палон насиҳат илоҳӣ хонда истодам обуна шавандашон аз эфир мебаранд. Сабабаш чӣ ё ин ки дӯстдорӣ панду насиҳат нестанд? ҳоҷи бародар як камтар гап мезанӣ мегӯяд ки хитам мало мегирӣ. ҳоҷиам хеле замона шидаи чо мекунӣ? ҳоҷи як камтар аз ислом гап бизан ҳамаш мегӯя меравад. мақсад ҳасте одамиш нағз медидагишам одами бадмедидагишам. мегӯяд ҷангар ай хугу хирс холӣ нест ку бародар ҳамин маталаро нашнавида. хайна ман рафтам миём бародаро дастгиритон мекунам. برای همه بیشتر رو افتادن نشین همش میشه. در روستای بکریدین برادر 138 بودی با یک подписчик زیادی کنیم. не мусик дам шидем. на آواز 499 برادر. کتابی درد خطا هستم. اسلام برادر سلکای ویدیو نمونای کانال تمام بهترین میشه ابو برادر. دستگیر کنیم کانال مرا ما شما رو برادر میگه. گاب نیست با ویدیو تا لایک میمونیم باید سمی گلونه ابونات بشیم برادر. پانصد آواز برادر. ادمین جاهای ما را دستگیر کنید. مؤمن برادر مؤمن است. گاب نیست برادر جون دستگیری میکنیم. چی بنا میکنیم؟ بیاین کم کم خبر بگیرین انشالله دستگیری میکنیم. چی بنا
Ташкуляб салом дӯстон, алайкум салом, хуш омадед. Ташкуляб 1 минут на бародар оҷи кулочмет. Коро хубай, раднои шукронаи худо мешад. Лозималай ака мемонам ватсап да канали нава биша канала қатъи эфир даём. Гап нест Фаррухшо. Кӯйбеш сити салом алайкум салом, хуш омадед. Ташкуляб мешавад, шукронаи худо салом. Ва алайкум салом ҷаҳон, хуш омадӣ бародар. Окей, гап нест бародаро, эфири манам хабар гирен. Я подписчики дига. Ай, номи китоби дард. Гап нест, зинда бошӣ бародар. Гӯ ҳамара кулуш доама. Ҳамара кулуш додем. админ кулуш кулуш додам ҷаҳон бародар. Бо зангулачаш зинда бошӣ. Кӯйбеш сити шида мега ба зангулачаш Рустами Бакреддин. Немусик дашидем Кӯйбеш сити. Кӯйбеш сити на бародар 25. Рустами Бакреддин 1390 чанди ҳасти бародар. Ташкуляб да ҳастем. ислам дам ҳастем. раҳмат бураҷон, дастгирӣ то охира бошад. гап нест бародар. иншоалло хай ҳама дашидем ба ин канал. мием бо ба дигари канал. чӣ гап иҷа да чой ҷӯш дам кесе меҳмонро файрод кесе ме салом куфтаҳо апа мега ман ҳамиҷаем ужин дорам. гап нест. салом алайкум саломи кай омадӣ ман надидам. ҳози бе кулуштон метавон кулуштон бицам ё ки шумо дертар омешт рафтон кунам.
чой ҳаст? О, чой полни самур ҷӯшидагия. Ва алайкум салом қирған мега. Ҳоҷи бемаам ёра кулуҷ бутун ки хеле безеб меша. чой самурда билақ билақ ҷӯшидес. эфири марам дастгирӣ кунем. гап нест ислам бародар. куртаҳоро додем, қирғантиҷира метем. як минут паси додари ман нуми каналша алиш мекунад. кӯйбеш сити жду кати навбати шумо зангула кати шем брат мегӯям. ма ай апи куртаҳо қаҳри ака. диди апай куртаҳо бод шо кади додари мара қаҳриштаашмо. Ассалому алейкум. Бо лайк алейкум салом. Ҳозина куручмет. ҳозина бародар 1 минут. амондора ина беги куруча бародар. дунё хутам беги хуш омадӣ. фақат мегӯй чой ҳаст. ҳеч неки чой биёр. миёрем чӣ намиёрем апа. шумо қадам ранҷа кунед. мо чой чай об ҷушомагӣ миёрем. бо чӣ ба қирған мега. амондара дунё ба фикрам ҳар та кулуҷ доам бародаро. админ дастгирӣ кун. ҳози амондара ма хата ба фикрам ҳастам. ҳози бо ина як хабарат мегирам. шавен мешамега рақамша бигӯед. шаҳриту салом алейкум дӯстон. алейкум салом хуш омадӣ. кадоми неште бишава рақамша бинависам ман ҳам мешам иншоаллоҳ мега дунё. ина бидроин якдигара дастгирӣ кунем. бо маам айса дастгиритон мекунем. апай куртаҳоро дастгирӣ кунем. қирғана дастгирӣ кунем. ами беч додари ман 1000 меша бо 1960 мехоҳам. дунё ҳастам давно хабар апа куртаҳо эфирода кулучум надодӣ гуфтестай ма да кулуҷ бутед тухм падаркат мекунам. кулуҷ додагием бародар. силкҳои болоро удалит мекунем. айпоён мемонем. ина ман аялав дастгиритон мекунам. кӯйбеш 27 бародар. кӯйбеш сити 26 курган идов ҳатман метунтонад неки уҷа занакоҳан намешавандтон мега. кӯбушин сообщество мекунам мега. ню музик шидумта мега. таҷгуляб ина бародар набудам ба и канал. бародари ё апай намедонам. дунёда ҳастем.
Neomusic'da hastım. Kurtağı ayma 60 çekerdeki chicken ima tavuğuna mexremega. Ya paşta بدیم امانداره اینا برادر شیدم کوی beş City'de şidim başkanı. Ne müzik şahane tuz. Peşen در جوش میشم میگه خیلی همتون داشتیدم با میم و دیگری کنم Kurtağı milima da hastım میگه بشین در جوش میشم میگه کوی beş برادر 27 شیدینه 27 بودی 28 شیدی ادمین اگه جوی فرخور میشه من ای کلمه ارس میشم برادر ای کلمه ارس پایانتر میشم خیلی کلمه ارس بگیمش اگر مسکوای کلون نیو مسکوچه شنایدگی باشه اونجا مسکوچه با فولی پایان هم میکنش من یکون کس قهری نمیدم لایک موندم با پیش سلام علیکم ها ما هستم شما نمیگه بختوار کتاب عشق برادر و زیام منود میام کلوچ میت بختوار برادر جون بگین کو کومن مونن اگر بوشین فهمو ما ای شفتالو باغ نیشتیاگه شفتالو باغ جای زوره شهر توز قدیم قهری بدی کنم Сообщество Монду мега ништяк кадай бародар куртаҳо гуфтеса 29 сити маш шида мега куртаҳо шида мега як минут озим амём дастгирӣ мекунам
куртаҳои миллӣ як 46 плюс 1 шид мега ҳеҷ кас нашид ҳоҷӣ мешаванд та куртаҳои миллӣ дама ҳастен ё не мега ма ҳамиҷа ништияк вада футбол омад ина футбол бародар диди ака ина одаморо навистаншона диди чӣ гуфти кай ма биём ҳеҷ кана нависта ина ба қаб кади ҷои навистана ҳоҷи бе футбол кулут шуд метем бародар сарбаландии гарби хоҳӣ мега бо ҳама якранг бош якранги ҷазӣ меша аралаш салом алейкум алейкум салом ина футбол бародар чокади админ ҳичи бародар гуфтем ку я эфир кунем рустам силкамон мега апаҷон кам дастгирӣ мекунем мега амондара ҳома ҳастам шумода мега амондара хабар мегирам мега соат 22:00 пахши мустақим дӯстони азиз панду насиҳат ва қиссаҳо барои ҳамагон марҳамат намоед саволу ҷавоб мега марҳамат кунед рустами бакриддин эфир доштаи пахши мустақим ҳама каса соати 10 марҳамат кунед силкаро удалит кунед мега куртҳо апаш читон қариб омада соатҳо ака ба худо сармо вайрон кард авача зиқ наша мешава ҳамаш 1:39 рустам ман мега раҳмат футбол 2:41 жду брат мега кимада нест бишен ака ба худо сармо дар гирифтира хондем сарм вайрон кард мега шерка чӣ гап шид 1500 соат шуд фаҳмо о шаҳ салом бо дастгирии ҳамдигар каналро пеш мебарем куртаҳои миллӣ мега русский салом алейкум алейкум салом хуш омадӣ кулуча буги дунё шидам та мега футбол хайҷа бо кия ку якдигарро дастгирӣ кунем комит набошӣ бо ма буд кишидем бо ма худам хабартон мегирам то шидантона ма силкаҳотон удалит мекунам соз шаҳри туз мега бахтовар мешавӣ брат агар мирғда бошад зиқ наша дунё шидам та мешавад зиқ наша намаш мешава кӯйбеш си жду мега хаби ма майда майда меём дастгиритон мекунам ина диди ина эфири мараам диди қирған додар любой эфири мада о гап нест админ 2+1 бумри барон гап нест зинда бошӣ номи аккаунтет гизалай бадая ина диди қирған мадам якта дизлайк шидам ҳама эфири мада якта меша я зан дорум мардум рустам шидам тамега ма ай хидмат базур 1050 кадо мега ин апай куртаҳо силка парфтсе
бимри баром силка парто ку кӣ аралаш як чилна ба зангулачаш мега. Диз мемон аралаш як чилна диз монда уҷаята дизлайк шида шида бушам гап занам мега манда буша братва бимри баром мега диди соатута меги шаҳри туз гуфтиса рӯдаки сиди яс 24 жду мега بدون که برادرها کشی نشدم قرغن سیلکای کانال تمون سرچنا میشمد مرا گفتی سوشا هم کانال دیگریم دم نشیدی بمری برام دیزمون ما شدتم شو نیافتم میگن شو گفته سی کرتاوی ملی کامین موندم کامین مونین محیدین حسنов سلام علیکم علیکم سلام خوش آمده کوی بیش بشوخی میگن دیزمون ادمین دستگیری کن حوز اینم برادر جان دستگیریت میکنم 1 minut دیزلایگمون امی جباش خش به حالت نه که امی قرابدون که دولگا نمیراید هر کاری که آدمیزاد سر میکنه با انجام داره فراموش نکن این کاری که تو کیسه یه روز نه یه روز خبر میغلطی خدا هدایتت کنه سیلکمون مارم شو میگه لایک مونم ادمین مون سیلکای دیگه کانال تا میشمد حوز 1 minut این حق است راست او گوش دارن نولک کد سوزای دیزمون این اماندم بم بری برام ساعتم 1600 شدگی های подписчик 1500 شده است ништяги бадай дунё зинда боши брат дастгирӣ мекунам мерам иқапас мега ин бимбари баром нар будай ку шайтон зан кофтеста бадай дизлайк монора дӯст медошта дизлайк монора дӯст медошта мега чанд қашид эфир накардем дига хонданам фаромӯш кардем муҳиддин ҳасанов д мега бародаро дастгирӣ кунен муҳиддин ҳасанов бародар ина омадам худат як доф гуфти ҳози ина омадам дастгирит мекунам гап нест бародар бимри баром 538 админ оддуши гап нест зинда бошӣ нагуфти ки будам та бимри баром кумони силкотуна бишамтон админ бада каналот дастгирӣ кун ина омадам бародар ина ба каналом омам 39 ин футбол да ҳамаи канал қатъи ҳастам хай
Muhyiddin чошидим акама косаву таваккашум миём гап нест додарҷон. Агар эфир каданӣ боше эфир бикоз ман на 36 ман 1 соат эфир мекунам ку медонӣ. ку ҳаракат кунен ами неумусик будай ку аралаш дашидем шидем дунё дашидагим ку бо кия силка шамона Муҳиддин Ҳасанов бародари на 5 шиде. Ассалому алайкум. Алайкум салом бародар, хуш омадӣ на Таҷик лайф. 60 бародар ссилкаи канал тамом. бимри барам ниюм музиқ мега Рустами Бакриддин дамедраем. шидем Рустами Бакриддин да футболда ҳастем. Раҳмат ака зинда бошӣ. ба пеш ҳама каса ҳозир бебо ба дигари канал меям. Таҷик лайф 63 мега жду. на 65 шидем Таҷик лайф. ссилкаи канал тамонда наметавонӣ бародар. Таҷик лайф 53 ба зангулачаш мега медроем аралашда аралаш 151. дунёина бародар. Рустами Бакриддин. Рустами Бакриддин дашидем. Таҷик лайф дашидем. дунёда ҳастем. гап нест акаҳо мега зинда бошӣ. Горилла дуб админ гап нест зинда бошӣ. ҳозир миём кулучут метавонам. Горилла ҳозир миём кулучут метавонам. 1 минут ё 20 аввал кулучут бутам баъд биёма. 1 минут на кулучут метавонам. на Горилла хуш омадӣ бародар. ссилкаи канал тамон дастгирид кунед. касе да обуна шидам обуна шавем мега. дунё ҳастам туда.
Aralashda nabudam 152 barobar aralash. Tajik Life. Tajik Life ina barobar 66 idi. Добрый вечер, ребята, добрый вечер. Как вы? Нормально, а у вас как? Дуня, я пилос мега. Тебе нужен ключ? Этот Ханс, тебе ключ нужен? Напиши, если нужен. Модератор нужен тебе? Тоже нормально, спасибо большое. Нормально. Тебе модератор нужен? Если нужен, скажите. Не стесняйтесь. Да, конечно, если не против. Вот, дай ключ. Ключ даю, берите. Бари Эрко. Доронти Бари Эрко. Понятно. Бари Эрко. Понятно, Бари Эрко. Скинь свою ссылку. Я тебе поддерживаю на весь свой аккаунт. Как ты? Hamаш ба шумо админ ба каналот барлар ҷон ин аяклав шидесам аралаш аяклав шидесам ина бародар 153 Муҳиддин Гориллам нест, скажи, что как ты или другой админ мо армияни кати гап задестем. Фаҳмо Муҳиддин Ҳасанов обуна биша мега Горилла. Горилладаш ҳастем, аралашда ҳастем, Таҷик Лайф този даромадем. Кия Рустами Бакридин. Горилла Ньюмузи гап нест бародар, саломат бош мега. Акай Рустама дар шумо барвақт обуна шидагиам мега. Дронти ти гаде. Дронти гаде ти мега. Дронти, по-моему, там охота кард хуюх. Муҳиддин Шави мега канал май офисия бишем бародаро дастгириш кунем.
салом алейкум ба ҳама. Алейк салом, хуш омадӣ бародар. Ҳозир 1 минут без кулочат метем. На ҳафтум Муҳиддин Ҳасанов баробаро 8 канал дорам. Як комент монен мешамтон ад души мега ва алейкум салом гуфтсай. Сомо хуш омадӣ бародар як бори дига. Ҳозир 1 минут кулоштон метам. Нею мушик дашидем, гарила дашидем, Муҳиддин дашидем. Ҳама каса соден иншоаллоҳ. Шукронаи Худо мешавад бародар. Ай шумо пурсем, ай шумо чӣ хел? Як 54 гап нест бародар. Гарила мега ина бародар ӯзи бехта як кулочи бобоги бутем. Шукронаи Аллоҳ, ай моам соз ҳозира шуда. Беҳтарин илоҳи ҳама вақт соз боша. Кулочу дом силката парто инами 12 минутҳо ки дига монда дастгиритон кунем, баъд эфира бикшем бародаро. ишқи нуҳуфта. Тевекудак салом алейкум. Салом қати лайк. Алейкум салом, хушнудил, хуш омадӣ. Ҳозир биёи як кулочтон бутум. Қати кудак ҳаминҷа бозӣ кардан мегардем иншоаллоҳ. Салом алейкум. Админ кулочина беги гуфти тоҷик. Касе комент монда баъди эфир мешамад срочно мега Тевекудак кулоча беги хушнудил. Кулоча бегина бародар. ҳаракат ба пеш кунед иншоаллоҳ ҳамаш меша. Ку ягон шердил аст ки дастгирӣ кунад, дастгириш кунам. А бача ҳамаями шердиланд. Азизам, завқи лабҳои ту дорам, хумори чашми шаҳлои ту дорам. Ману ту дар ҷаҳон Лайливу Маҷнун. Биё ҷоно, диламро ту макун хун. И кӯдак ба кӯдакиш ошиқ шудае. Худо оқибатша ба хайр биёрад бародарон. Анаким полни кур кардем, ая лав мерем мешемтон бародарон. Се кас дига биша 70 нафар мешем насиб. Ҳозир мешемед бародар. Сомонтиҷа 461 шида мега биша.
چه کسی دیگه نشسته 8 دی برادر. سیرکه کانال تمام تیز آدم جمع کنه تری دیر جمع کنه. ادمی که با 15 کانال به شرکت دیر موندم گب نیست. رحمانالی اوفیسیان 741 همونو دادارم مدایکو برادر مایده کلونی ما برادرم کمی سیرکه ویدیو داره التیموس هایچتا پرتا تیز تیز بشم دیگه آدم هم در نوبتن 8 منوتی وقت دیگه ما ساعت 10 افیرم میکشم. گفتی توجیک داشتیم علالاش هستیم سومون سومون 462 برادر گریلا ده هستیم. خیلی میریم با دیگه کانالو میم دستگیری میکنیم. دنیا شیدم برادر میگه دنیا دا شیدیم خوشنودی 513 اکی هماری پدپسیت کردم بهترین کدای کده باشه. تاجیک لایف های کجا میشیم برادر گفتی تاجیک 743 رحمانالی اوفیسیال 743 کویبش فهمو نکم هیساریم ما خیلی که فرخور میشم برادر اگر شنویدگی باشه. محیدین حسنوف 8 подписчик خوشنودی هستیم برادر خوشنودی بگی سیرکه کانال تمام طرف ایسور میرم نصیب نشتی اگه بعد میکنیم برادر محیدین شوین من شوندم فرخور مادا نزدیک گوریلا براد من داونو هستم اگه سومون 464 سومون
465 Muhiddin Hasanov. Ҳаштум чита будем бояна фарш гирифт. Ҳамин қазадумне ки ссилкаи каналро копировать кардан натонистестам. Бардора ба замонбача шинда ҳамин ит фреб накунед мега. Интернет дрой бародар на 3 нуқтача меҷиқид на копировать поделитсия. Копировать меҷиқим ё ссилкаи каналта мемонем бародар. Гуфти тоҷик 744 Чхелиака админ брат я сообщи сама монди канала мемонам шери нар. На, нига ин се нуқтара меҷиқи поделитсия меҷиқи копировать миёй эфир открыть чат. Намемониш садқаи ма шави я тут гап неста шери нар. Ина ит мақсади чи ма кулуж надора хел миёри мемониш бад шери нар. Як сообщест ва намонди мега мемонам кадом чита монам. У дина буд кай буд гуфтан ки чӣ кунӣ сообщест ва мо силкаҳошонро пафтан. Як хел одам сообщение менависа комментария да ютуб автоматически ё удалит мекуна ё спам мера. Ман наёфтам амодаморо. Агар амо бошӣ мақсад ма сообщение навистагитонро наёфтам. Накун ҳаргиз хиёнат бар амонат, шави соҳиб ба иқболу саодат. Набошад роҳатат аз кори дунё, бикун ҳарчи зиёдат ту ибодат. Нахоҳӣ ту бимон дар ҷаҳодат, ибодат кун, ибодат кун, ибодат. Кадом мешавам мешавам бародаро ку я дастгирӣ кунен ҳамин садқаи ма шави навистагия ку я бидурен билқонен ҳамин силкара. Садқаи ту бишамада. Бишад эзохи канали фурӯши 750 подписчик дора. Соатош маълум нест. 3 та жалб дора, 1 та дига бигирад. Маҳкам мешава. Канали фурӯшӣ будае бачаҳо. Дастгири шумо дар кори дӯстон. Дастгирӣ мекунем, чӣ мекунем? Гуфти тоҷик дашидем хушнудил анумиям силкаи видео дорам. Хушнудил қарған шери нар эфир сар намети бачаҳоро паронем тарафита. ина кун мехоҳад 14 канали дига куна. ҳоз ин додари ма эфир мекуна. хадакум 1000 кунум нашид. мешавад майда соата ҷамъ куш мешавад. 745 гуфти тоҷик не программа қулф шуд. Ой, чӣ байхелишид? Программа чӣ байтаришид? Муҳиддин Ҳасанов дашидам. ҳол не қулфшно кадомай додарат. Додарам шери нарим садқаи ма шави анми додари ма ку як будро силкаша билқон. Ман беҳад миннатдор мешавам. Гуфти ҳастам у каналда. Админ брат камен мемонам. Та вақт ёфти я сообщест амон шери нар гап нест. ҳо сомон мега садқаи ма шави брат ма давно ҳастам шумо ба шумо наошидем.
шери нар и садқаи ма шави 14 канал дорад. Мумкин ба ягон канали дига шида бошад. Масали дар мақсад фикри бад накунед. Канали фурӯшӣ дорам, ягон подписчик надорад, 3 ҷалб дорад. Коду паролша гум кардагим, харидори конкрет набошад, бинависа арзон фарзон намешавад. Бахшиш сомон навшидӣ мега. Бародаро инами силкада бидроин ба 7 канал кати мешамтон мардак буревиса. Ма подписчик шум мега. Зинда боши, подписчикаш боши, зинда боши бародар. Бидроин ами додари ма 8 канал мераса. Як дастгириш кунед. иншолло бо мо ҳам сообщества чӣ хизмат чӣ шумода мекунем. Бахтовар бародар ку ами канали садқаи ма шавира ку як хабар биги каналот қатъи беҳтарин мешавад. Бо мо ҳам айдастмон омадагира хизмата мекунем. Ҳама сада яка мега. Бахтовар нах ку ба 7 канал бишамада. Муҳиддин ҳасанов 10 шиди бародар. Гапто надорум, подписчикои ма шери наран ҳамашона. Диди канали фурӯшӣ 750 дорад, ништияги бадай. Адми кира дастгирӣ кунам? Инами кира я дастгирӣ ки бахтовар шери нар бо мо ҳам иншолло дастгирӣ мекунем. Гӯ инами садқаи ма шавияку ку амира як хабар бигаста афтино мабин ку 1000 мешам. ина бо ном шалиш кад ку 1000 мешам. Амира ку як хабар биги садқаи ма шави ҳамҷа бес ма дастгирӣ мекунам 1000 мешавад. ина додар ҳамиҷа бес силката парту админ брат 745 750 кун ба каналот раҳмат пешаб ки гап нест. ҳоҷи мел қонем каналта ягон майда фикр накун ку ба и кида нашинам бишам. насад навачо шуди ку мега. Бахтовар ака дастгирӣ кадагӣ мака мега. 994 ку як билқона шери нар 1000 мешавам. 6 канали дига намераса. қариб омада мега. аралашда ҳастем хушнуд. бахтовар и канали наомадам шидӣ мега. 515 шердил бародар ҳами қафтем силкаи каналта монди бимон ки намонди хай шида метина. аймоя дастгири бахтовар ака нав шидӣ мега. 36 лайк мондум ба пеш айноми давлатов. бахтовар зинда бошӣ, беҳтаринаш кадай бародар. پنج канали дига мондаи ҳоз иншолло мешавад. Неумусикда ҳастем ҳамиҷа китоби дард ку 995 шудӣ то ахира қатъи майноми давлату бахтовар мега ку кира дастгирӣ кунам. шери нар анами кира ку як дастгирӣ кунам ку мешем 1000 навистага ку 1000 мешем навистага
ку дастгирӣ камда 1000 шава қариб омад. ҳамиҷа кӣ буд гуфт 900 чанд шам айноми сомонтиҷӣ 996. эй гап нест сомон бародар зинда бошӣ, иншолло бо мо ҳам хизмат деҳ. чӣ зида кор мешавад ҳе бигин сообщество ягон реклама иншолло мекунем. хеле ба дастгирӣ якдигар пеш нарем, хеле просто так пеш намерем. 38 лайк мондум ба пеи айноми давлат вақтовар гап нест зинда бошӣ кӯшин шеркоҳ дастгиритонро фаромӯш намекунам. мега марам ба каналом биём админ брат як дастгирӣ кун ба 5 канал қатъи тамом мужик анами траков сабудум парто силката ина ҳози омам гуфтум я одам гуфтам хеле ҳози миём дастгирит мекунам шеринар. окей шуморо монен силка шуди то охира қатъитум мега иншолло ҳам хеле дастгирӣ кунин ҳамаш сад мешавад бародарон. якдигара дастгирӣ кунем видео якдигара тамошо кунем. ҳози гуфти тоҷик ҳози бародар 1 минут ман силкаро удалит мекунам меом худа дастгирӣ мекунам. ку ҳазор меша айноми канали сомонтиҷа мега гуфти шидам айноми қирған ина омад бародаро ку ҳазор мешай ба каналош ина то хурди сай тарафтан як сир кунен иншолло ҳазора дайро мекунем. кадом беақл низ дизлайк мондаме и братан ҳамун сар кардананда дизлайк бад гап нест ака мега ина силкаи канали мондум инми канали қирғантиҷа тавозуни ҳақиқат силкаи канали қирғантиҷа бидроин дастгирӣ кунен. ман бо дастгиритон мекунам бародарон. ҳамун силкаи канали дастгирӣ ки ҳестем ку ҳазор мешам ҳамунро ман мондам бидроин дастгириш кунем. силкамоне мега ман нав аҳамият додум ака ку бишем брато гуфти тоҷик силка парто ака гуфти тоҷик силка парто ина ма ба каналон то бохрам тарафт. чилси лайк мондум ба пеш мега админ ака шумодам шидам эй гап нест зинда бошӣ бародар иншолло бо мо ҳам дастгирит мекунем. агар имкониятш боша ҳамаи гуфти тоҷикам як хабар бигирен шерои нар бо ништияги бад меша ёда хай шидам таҷик давно ҳастам 50 лайк мега ку бишем ку ҳазор мешем 999 сета 9 шида иншолло мешавад.
раҳмат бародар курганӣ мега кулучт яка кулуч ҳози ина 1 минут кулучмет ки 1 минут на шамол вори миён кулучмет на бақаб кулучу дуам бародар дунья шидам айноми қирған мегана кулучту яка кулуча додум тоҷик бача баша брато бишем брато мега бефреб мешам тун гуфти тоҷик 748 мада бишем ку гуфти се вағаз тура бародар мара камтар пеш барен каб нест на бародарам силка пафтай бадроин на сомон бародар 467 шидамад айноми қирған ҳазор шиди табрик айноми давлату бахтор бародар раҳмат барои дастгиритон мега зинда ура ҳазор шиди мега раҳмат мардум зинда бошӣ иншолло мешавад монен силка ма қирған теҷе на силкаотуна монен дастгиритон кунад гуфти тоҷик амине гуфти тоҷик на бародар 749 шиде раҳмат бахторакка ҳашт шапалоқ бишаврад мега аралаш теҷа шидам 160 мега ина ҳами комит канали ба ҷое дорӣ биёин якдигарта дастгирӣ кунем хабар бигирем бо каналҳои якдигарта видео я лайка я эҳсосо биҷанбонем худона баъд иншолло пешравӣ мешавад нев шидам айноми қурғон нев ина шидайта бародар нев мусиқ шидайта ина қирған додари ма ҳазор шид инаи сомон 468 шид ҳозир 470 мекунем гуфти тоҷик 751 ина бародар админ акам ҳами канали марам реклама мекунӣ а бача чиё намекунем шери нар фақат сухан кунем чуянчи тв салом алейкум салом хуш омадӣ бародар чуянчи ҳози 1 минут 20 кулучут метем бародар ина сомон бародар 470 шидамад сомон шидам ака мега иншолло пешравӣ айрон миллиона покидашам монен силка гуфти тоҷик чо рафтӣ амиҷа бош силка парта гуфти тоҷик 752 дунья шапалоқ бишамада мега раҳмат акам зинда бош админ ҳамин видеои нав бинен 176 ва монен бахтовари сомон бад инамина часова амира 176 ва монама тест кунем ки чашмом дард дора ба худо мега парто ина бародаро ҳози шамол вори дастгиритон мекуна ина маам гуфтум 1 соат мекунам 1 соат зиёдтар гузашт 1 соат 16 минут шуд
ба хотири дастгирии шумо гуфтум бистум хеле бародаро дастгирӣ кунанд якдигаршонро. инҷа як одам омада буд янчи бародар ина беги кулуча бидруғ нев мусик брат шидим шавен шумо мега аралаш шидим мега беҳтарин кулуч бите брат ина кулуча бигир раҳмат барои лайкат бахшиш дертар омад офарин нима намегӯянд дар Тоҷикистон ҳаштаи дига боша 80 та мешавам насиб мега мешава иншолло 753 гуфти тоҷик 46 лайк беҳтарин хушомадӣ бародар кулучи дуам раҳмат дӯстам зинда бошед дафшин духтаро аз пишти ман нашин мегам силкотон омоне қарған дастгиритон кесай гуфти шидам раҳмат дӯстам мега бародаро ҳамин видеои ма 100 лайк шава ман ба 7 канал қадим мешавам то 19 горе мега дастгирӣ кунем бародаро дар он навай канала мега видеои нав лайка 100 кунем мега بدرین کو برادرها یک یا لایکی مونیم بهترین میشه نه 31 ساموشید میگه برادرای دستگیری کنین میگه کشیدم تا اینم قربانتیجی گب نیست نشتی اگه بعدش کده من 999 اونام در کور است شلو میشه 999 شم بهترین بشم شیدم میگه ناو شیدم میگه برادرای دستگیری کنیم میگه ما تا نمونم بختوار شیدم بهترین تیجی 361 شیدم براد میگه ارالش شیدم میگه برادر زنده باشید تفشین من دانشا ویدیو ناو لایک مونین 755 گفتی تاجیک میگه جسب سپر سلام علیکم علیکم سلام لایک بقب ادمین گاب نیست کلوچه بقب تامدنه کلوش تی ادمین کلوش دادم جسب جاگیر کلوش ادمین ما ده هستی اکا تا ما بفکرم با همه کانالم هستم فورات با خبرت میگیرم باز یا اعلان کنم دیگه
телем шидестам ба худо. Я эълон ки мегам ба дигар телем шидестам ба худо. Ина бародаро ба дигар телефоно шидеста буда. Бародаро як видеоро ссилкаша мемонам дастгирӣ мекунед дӯстон. Бишен ҳами каналда хабар гиред ака админ гап нест ина. ҳозир хабарат мегирем. ина беҳтарин набудам шери нар. ин беҳтаринам я гала сайт штайган шамчария тайга буд. ҳозир бест. ака шидам гап нест. админ канал қати хабар бигир дастгирӣ кун. ҳозир гап нест хабарат мегирем. видеои ман нав лайк камонен комментариям нависем ба гап канал мешавтон мардак буред. ина бидроен дар бахтовар давлат лайк комментариям монен мешавам. админ канали мара реклама кун гап нест. комита реклама мефура бидро ам видеои. инами канали ма да медурам якум видео да як комментар ина. ҳозир бест намедурой. шер барои дӯстонаям якум видеои ма бинавис ки ма барои реклама тамом вақтада мегирам реклама мекунам бародар. бишен ягон 5-6 нафар шен ҳамата реклама мекунам. бо ки намефураш рекламаш кунед. дӯстонам шавен мада коммент нависем бо 16 канал мешавтон ба худо мегам. бародаро чуянчи шид мегам. на каналдоро бисёр шидан иншоалло мешава ягон гапе. гуфти тоҷик ма давно ҳаст мега не тоже канал реклама. гап нест чуянчи тебе тоже буду рекламировать твой канал. просто на последнее видео мне поставил свой комментарий. Все. Там напиши як для рекламы. Чтобы я понял, что тебе нужен реклама. سامان شده میگه ادمین مرا خوند کودک ҳозир мехонамад кӯдак. админ канали мара бин ягон мушкилӣ надора. ҳозир мебинамашина. каналите братан дора мушкилӣ. якумаш баннери канал надоре. ина як мушкилӣ баннери канал ина мисфедака меган ин ҷои рафтао меса инро баннер меган. як мушкилӣ. дуюмаш плейлист надорӣ. дуюм мушкилитай. сеюмаш ҷои каналотуи нест. иша мушкилитай. бисёр одам намешавад. бишавад ҳам бумегардад отписатсия мекунад. хай найҷашта доштай наистагам сета дори бародар. ҳами сетара бика баъд беҳтарин меша. плейлист ки каналда ҷои каналота ҳуйка тамом. дига ҳамаш соза. у тебя какое видео есть? у меня последнее видео дӯсти беҳтарин так написано. дӯсти нет, подожди, дӯсти беҳтарин написано. этот шер барои дӯстои номард так написано. вот сейчас я тебе покажу на этот. подожди. вот этот видео. вот этот видео. на этот видео поставь. ака шидам тама қирғантиҷе гап нест. монен ма қирғантиҷе ина бародаро силка монен дастгиритон кунад. дига читон мефура.
هیچ چی توجیکه админ نمیدونم روسی гап задешта посмотри пожалуйста какой у тебя видео. Сейчас я тебе сказал, ты не видел? Все, я понял, спасибо. Все. Ака админ ку канали мара бин ку проблема дорам мегам ҳозир мебинем бародар. Канали тра мебинем. Канали там айна наму хел бародар баннер надора як. Хай плейлист дора неки плейлист канали худат нестаю, блин. Чӣ меқапа ёбане. Плейлист дора ба фикри моли жалоб меқапам видео мондагӣ мада. Плейлист дора бародар неки плейлисти худат нест, плейлисти худа букшои плейлиста метавонӣ удалит кунӣ бро. Барои ту вақте ин видеоро тамошо мекунӣ ту дар соат ҷамъ мешаву одами ҳамин видеои соҳиби канал дар ҷамъ мешавад. Хай ту каналот ҳуй будай ин имҷада ягон маълумот дар бораи худат бинавис описани каналта. Мақсад ки каналта дар чӣ мешавад, каналта барои чӣ шудагӣ ҳам бинависам я мақсад. Всё инум қакамуди бия баннери канал тайёр ку 100% мешавад. Баннери канала бисёрон мефаҳмед намира десен инами ду сурата ина навиштагия. Ин намира баннери канал мегам бародарам. Якай чунчи тоҷик ҳасти номи тоҷикӣ аст мега. Ака телда навиштестан ҷавоб дом. Гап нест ҷавоби те бо ҳамиҷаим раҳмат акам. Ҷавоби те ҳамиҷаим бо. Якай чунчи тоҷик ҳасти номи тоҷикия мега. Хай намхали Олимов раҳмат мега. Чунчи тоҷика мега. Эмада биша мега. Пожалуйста. Хай изша дидем. Админ ба кадом программа баннер такади? Ба программаи короче ду программаи бародар. Якш Pixarta якш тоже без якш Art намечи özbek мешонад. Ина якш ина мияя. Тай ямбо. Не десайни бурдесам якш инияя. И қати размерша мегири бо як тайгаш. Чӣ программа буд ман фаромӯш кардам. Короче ду программа қати мешавам. Ҳам Pixart қати ҳам агар битонӣ ҳами қати ҳам мешава. Читаре будром баннери канала монум. Баннери канала бародар ай чӣ медурӯй? Ай Google мешава, ай Chrome мешава медурӯй мемонӣ. Шидам шиди брат нашидай ҳолиям мега. Тамошо дори Somon.tj? Акаҷон тамошо дошта бошӣ на нигаҳ ҳози ман медурам мемонам ту тамошо кун. Ина нигаҳим Google-да медурой бародар. Дар поискш мезанӣ. Полная версия YouTube. Ҳами яда хушрӯ нигаҳ ки ёд мегирӣ ягон қинигаӣ надорад. Неҷа виход мекунӣ. Неҷа Chrome интихоб мекунӣ.
программа ҳар телефон дар ҳар хел меяд. Аммо хромингша интихоб ка. Не интихоб кади медроязица. Ина дромади ина тора диди инҷои ака ина мера меҷиқи. Мера полная версия. Як хел телефонода 3 нуқтача мебурора. Айма памяти телефонам пир шидагия бароям оста кор кардиста. Ина дромади ин иҷара ина бародар пеш меёрам ки бини. Ина значок каналат меҷиқи. Мой канал медура. Ина мой канал дромади. Не нига бародар. Ина иҷам медура настройка вид канал. Ина дромади бародар ами болои ами сурат да ин инҷа ята меҷиқи. Ина ручкарди ручка мебура ручкара меҷиқи. Ина изменид оформление канала меҷиқи. Ина ҷиқиди бо активтарш мебари инҷа мебура. Инира меҷиқи. Ира вақти ҷиқиди ам сурати тайёр кард. Та инҷа файл да медура ай галерея мегири мемониш. Тамом ягон қинигарӣ надора бародар. Нимқа кора. Фақат аввал сурата тайёр мекунӣ. Сурат тайёр кардид бояд размериш 2048 1152 боша. 2048 ба 1052 боша. 1152. шавенмада ман ҳам мешавам. Дастгирӣ кунед бародарон, манам дастгирӣ мекунам агар. Нимтари сомон фаҳмидӣ, нафаҳмидӣ? раҳмат акаҷон, фаҳмидам. Фаҳмида боша беҳтарина. иншоалло амро ким мешава 100% тайёр мекунӣ. ам размерша фуромӯш накун. 2048 1152 мегирӣ. Дигар размер бигирӣ банер қабулш намекунам. ака админ ҳамин бародар подписчикта. Кадомиш бародар? Таҷиклайф. Кадомиш подписчик майку бугу? ина силкаш. ина мебоша силкаш. агар ина мира бугӯй не яи подписчики мо нест. ина мо мешамаша. ина ки подписчики мо нест. ина силкаш мабу. яи подписчики мо нестай бародар. подписчики ман нест.
хайнам хеле шерои нар номша алиш кардинака. Чӣ буд номаш? Номи аввалинаш чӣ буд бародар? Гитарист, таҷик гитарист. Таҷик гитарист намешнасам. Ҳам подписчикам буда, не ки хеле ба фикрам хабар намегирам. Кам ягон шунавидагӣ мақсадам ин омада. Таҷик гитарист буд номаш. Фаҳмо. Сейчас не проходит. Номша алиш кадай. Буд номаш акаҷон чӣ менавистӣ? Мебуромад як бори дига нишон те илтимос. Чӣ буза? Дарамо ин овози бешон мет. Ин ами Google да бародар полная версия YouTube за мебуроя. Вақти буромад выход каму якин программаш да биҷиқ ба медурой бародар. Просто ама часпиди се дер дромеса. Ин тар меҷиқи медурой баъди боло да се нуқтачара меҷиқи полная версия та миёд барда мебуроя мақсад. Ним барда мебуроя навиштагиё торш мекунӣ. Полная версия да галочка мемонӣ. Баъд значок канал баъд обновид мешавад. Значок канал та медурой. Куҷа и парашта творческий студия YouTube навистагиай. У парашта вид намечтари вид канал навистагиай бародар. Ана ҳаму да медурой. Баъд ишону дамку дар болои картинка меҷиқи як қаламак мебуроя угл да. Қаламак да меҷиқи. Аввал чӣ тар тайёр киш осон аиша ишону метам. Фаҳмо таҷик? Таҷик мегум сомон бародар фаҳмидӣ? Аввал картинката тайёр куш осона. Окей. Гап нест ҳамата шаби хуш зинда бошем. Бо ягон чизро нафаҳмидӣ комментарияда бинавис иншоалло ишону метем. Шабои хуш ҳамата зинда бошем. Бо кайф эфир мекунем. Насиб пага бародар. Пагам баъди соати 6-7 ам хеле эфир мекунем да. Ака дар паноҳи худо бошӣ, ака дар паноҳи худо бошӣ. Гап нест зинда бошӣ. Таҷик лайф. Чӣ хизмат шид ҳебиген ҳам номрон бо дар канале ҳастай. Ягон хизмат шид алло кунен иншоалло будуш мекунем. Таваккали ҳаматон ба худо.